салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар наҳори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои беҳтарине мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин наҳори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% берасхода, пусидагӣ задагӣ нест, биши фақат ҳайҷ ки ягон камбудӣ, ягон дар надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 37500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 251 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 16 00 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯшимои Chevrolet Lacetti мебошад ки соли бароришаш 2004, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст салом алайкум бародарон, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 электропакет, сентр замок, мултирул ҳама ҷош кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 187 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 51 70 51. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2007, объеми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мултирул, автопилот, лифт, сидени ҳамаш 100% кор мекунад. американка, илтимос беҳуда занг назанен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 90 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 602 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 22 12 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1992, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. ҳамаш 95 кардагиай савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 22 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 147 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 66 39 39. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Hyundai Avante мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пейдачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин вагонаи нав омадагӣ, мошин тоза, ягон камбудӣ надорад, ҳама расходушкадагия, фақат мегирӣ ҳайш мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 77 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 515 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 93 40 02 65. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотор 2.2, сӯзишвориш бензин, коробка пейдачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон айб надорад. документош 8 моҳи дигар, танировка 8 моҳи дигар, фақат бензини холӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 75 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 502 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 94 47 31 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мо Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 1994, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин объем никардагӣ, балонош навай, 2 моҳ ҳуҷҷат дорад, состоянии нишсозай алиш намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 301 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 13 05 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад, ки соли барори 6993 объеми мотор 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Бе камбудиҳои мошинча нахадвай харидори конкрет низ занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 8500 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 57000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 30 05 75 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад, ки соли барори 6999, объеми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Бе камбудиҳои мошин нахадвай хадои 100% ва пешезадагиам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошин 47000 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 314000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 44 44 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши мо Opel Meriva мебошад, ки соли барори 2003, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. срочно мошини фурӯши мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудиҳои задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ варидкардагиам надорад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 40000 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 268000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 28 71 71. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад, ки соли барори 6994, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. дар ҳолати хуб қарор дорад. пусидагӣ варид надорад, чашкош ва пише варид надорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. алиш мешавад ба Mercedes C-ка объемни болои пул. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 26500 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 177000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 80 80 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад, ки соли барори 6994, объеми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бе камбудиҳои задагӣ пусидагӣ надорад. кондитсионер кор мекунад. 4 электропакет. қарор дорад ин мошин дар Ҷаббор Расулов. нархи мошин 30000 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 201000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 99 39 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад, ки соли барори 2007, объеми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. мошин вагонаи мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бародаро мошин бе камбудиҳои задагӣ, пусидагӣ, хиркадагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 69000 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 462000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 04 01 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад, ки соли барори 2007, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бе камбудиҳои задагӣ, пусидагӣ надорад. маълумоти бештар бо телефон ягон дард надорад. мошин қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 19000 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 127000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 10 00 30. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад, ки соли барори 2001, объеми мотор 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. салон тоза, аккумулятор нав, баллоннош соз, ҳуҷҷат 4 моҳ, музика бомба, самбуфер, граната. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15500 сомонӣ. баробали ҳозира гардонем 104000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 07 07 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшии BMW C сериясе бошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе камбудия, задагӣ пусидагӣ надорад, варидкардагӣ надорад, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 40 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 268 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 91 80 90 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.